таваллуди Тоҷикистонро ҷаҳонро аз студияи марказии радиои Озодӣ пешниҳоди шумо азён мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа дар хидмататон ҳастам. Салом. Нахуст муруре дорем ба сархати мавзӯи барнома имрӯз 19 март. раиси Маҷлиси Миллӣ Маҳмадсаид Убайдуллоев фаъолияти панҷсолаи палатаи болоии парлумони Тоҷикистонро ҷамъбаст кард. Додситонии кулли Тоҷикистон мегӯяд барои боздошти Муҳиддин Кабирӣ бо кишварҳои Иттиҳоди Аврупо гуфтушунӣ доранд. ва паёмади коронавирус низшавии марҷумак ва ё худ гречка аз мағозаҳои Русия далели буҳрон дар ин кишвар будааст. ҳар гоҳе ки дар бозор таҳлукае пайдо мешавад, марҷумак аввалин қурбонии он аст. имрӯз Маҷлиси Миллӣ палатаи болоии парлумони Тоҷикистон иҷлосияи ниҳоии худро баргузор кард. раиси маҷлис Маҳмадсаид Убайдуллоев фаъолияти панҷсолаи палатаи болоии парлумонро ҷамъбаст ва баҳогузорӣ намуд. иҷлосияи навбатӣ аз он хотир боиси таваҷҷӯҳ буд, ки ба эҳтимоли зиёд Маҳмадсаид Убайдуллоев аз раҳбарии Маҷлиси Миллӣ канор хоҳад рафт. Убайдуллоев аз замони таъсиси ин палатаи парлумон, яъне 20 соли ахир, раисии онро бар дӯш дошт. Ба Радиои Суфӣ ва Алишер Зарифӣ мегӯянд, дар ҷаласаи имрӯза масъалаи коронавирус ҳам матраҳ шудааст. ҷаласаи ниҳоии даъвати панҷуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистонро Муҳаммадсаид Убайдуллоев бо таъкиди худдорӣ аз салому оғӯш кардан ба хотири коронавирус оғоз кард. раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон таъкид кард, ки бояд ҳар нафар қоидаҳои оддитарини беҳдоштӣ, ки аз сӯи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ тавсия шудааст, бояд иҷро кард, то аз сирояти коронавирус эмин монд. дар ҷаласаи ниҳоӣ, ки Додситонии кул гузориши солонаи худро ироа мекард, гуфт мақомоти Тоҷикистон 6 шаҳрванди кишварро, ки рӯзи 15 март тавассути хатсайри Истанбул Тошканд аз хориҷ ба ватан омадаанд, ба карантин фиристодаанд. дар ин ҳавопаймо гирифтории як шаҳрванди Ӯзбекистон ба коронавирус собит шуда буд. бо хатсайри Истанбул Ташкент 10 шаҳрванди мо ба Ташкент меояд. дар он самолёт якта шаҳрванди Ӯзбекистон бо коронавирус ошкор карда мешавад. аз ҳамин 10 шаҳрванди мо 6 таша аллакай муайян кардем, ба карантин фиристондем. хоб ҳозир шахсияти 4 нафари дигар муайян карда шуда истодааст. ба нисбати онҳо мо чораҳои карантинӣ меандешем. Додситонии кул дар ироаи гузориши солонаи худ дар назди аъзои Маҷлиси Миллӣ гуфт, дар робита ба пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус бо Вазорати тандурустӣ ҳамкории қавиро ба роҳ мондаанд. айни ҳол аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон 10 нуқтаҳои карантинӣ ташкил карда шуд, ки то санаи 16 марти соли ҷорӣ 1599 шаҳрвандони аз минтақаҳои осебпазири хориҷа ба ҷумҳурӣ ворид гардида ва муоинаи эпидемиологӣ фаро гирифта, 1264 нафари онҳо бинобар солим будан рухсат ва боқимонда 335 нафар таҳти назорат қарор доранд. аммо ҷаласаи ниҳоии даъвати панҷуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистон бо чунин хабарҳои начандон хуш ба поён нарасид. Муҳаммадсаид Убайдуллоев пас аз гузориши кори панҷсолаи ниҳодаш бо қаноатмандӣ аз кори онҳо ба чанд нафар ифтихорнома тақдим кард ва дар ҳамин ҳолат гуфт, тавсияҳои Созмони ҷаҳонии беҳдоштиро дар робита ба коронавирус риоят кардан намешавад. дар Тоҷикистон то ба ҳол ҳолатҳои гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст, аммо таи рӯзҳои гузашта мақомоти Ӯзбекистону Қирғизистон ва Қазоқистон, ҳамсояҳои наздиктарини Тоҷикистон, аз чанд ҳолати гирифторӣ ба коронавирус дар ин кишварҳо хабар доданд. ба Радиои Суфӣ гузориш медод. Додситони кулли Тоҷикистон зимни ҳисобот дар иҷлосия гуфт, ки Тоҷикистон барои боздошт ва истирдоди Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ҳизби фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ва аъзои дигари ин ҳизб бо кишварҳои узви Иттиҳоди Аврупо гуфтушунӣ доранд. дар давраи ҳисоботӣ оиди истирдоди ҷинояткорон ба мақомоти дахлдори кишварҳои хориҷӣ 139 дархост ирсол ва 69 нафар ҷинояткорон ба ҷумҳурӣ истирдод карда шуданд. айни замон вобаста ба дастгир ва истирдоди роҳбарон ва аъзоёни ҳизби террористии наҳзати ислом Кабирӣ ва дигар аъзоёни ин ҳизб ба мақомоти дахлдори давлатҳои Иттиҳоди Аврупо ва давлатҳои будубоши онҳо корҳои ҳамарӯза идома доранд. дар айни замон Муҳиддин Кабирӣ дар вокуниш ба ин ҳарфҳои Додситони кулли Тоҷикистон гуфт, аз муроҷиат ва музокирот дар нисбати боздошт ва истирдодаш хабар дорад.
این گونه دعواها که گاه صدا می‌آید این بیشتر به خاطر کار نشان دادن است، به خاطر آنکه گویا در این سمت کار کرده ایستادند ولی عملا خودشون هم میدونن که در این سمت نمیتونن پیشروی داشته باشن. اگر میتوانستند در همون ملاقات روبرو در ژنو که در یک تالار با پروکورور گنرالی نشسته بودیم در اونجا کاری انجام میدادن. муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ аз баҳори соли 2015 дар хориҷ аз кишвар қарор дорад. Додгоҳи олии Тоҷикистон соли 2018 ӯро ғоибона ба муддати тӯлонии зиндон маҳкум кард. Мақомот ӯро ба ташкили иттиҳоди ҷиноӣ, куштор, исьёни мусаллаҳона ва ҷиноятҳои дигар гунаҳкор донистанд. 2 соли пеш Интерпол ё полиси байналмилалӣ номи Муҳиддин Кабириро аз феҳристи афроде ки шадидан ҷустуҷӯ мешаванд берун кард. додгоҳи шаҳри Москав дирӯз ҳукми 2 ташкилкунандаи занозании хунин дар қабристони Хованскро содир намуд. Кумитаи тафтишотии Русия мегӯяд Георгий Макарев, раҳбари созмони милали соли, ба 3 солу 9 моҳ ва ширкатдори дигари муноқиша Шоҳмаҳмад Шабткураев ба 2 солу 2 моҳи зиндон маҳкум гардиданд. Тафтишот муайян кардааст, ки Макарев дар ташкили занозанӣ даст дошта, Шабткураев барои берун кардани муҳоҷирони тоҷик аз қабристон ҷалб шудааст. Муноқишаи қабристони Хованск моҳи майи соли 2016 ба амал омада буд. Дар натиҷаи занозанӣ ва тирпаронӣ 3 зодаи Тоҷикистон ба ҳалокат расиданд. Беш аз 30 тани дигар маҷрӯҳ шуданд. Дар робита ба ин ҳодиса 26 нафарро муттаҳам карданд. То имрӯз 24 тани онҳо ба муҳлатҳои гуногун зиндонӣ шуда, 2 каси дигар дар пайгарди байналмилалӣ қарор доранд. бинандагони азиз, пагоҳ Наврӯз фаро мерасад ва мо як хушхабаре дорем барои намозгузорони тоҷик ки баъди як огаҳӣ дар поёни барнома хоҳем гуфт. бо мо бимонед. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. бо манъ шудани вуруди хориҷиён ба Русия бинобар тавсеяи коронавирус, сафорати Русия дар Тоҷикистон аз шаҳрвандони кишвараш 150 дархост гирифтааст. ҳамаи муроҷиатҳо марбут ба имконияти сафари онҳо аз Тоҷикистон ба Русия будааст. ин дар ҳолест ки то рӯзи гузашта дар ин кишвар беш аз 100 ҳолати гирифторӣ ба вируси COVID-19 сабт шудааст. густариши ин беморӣ марҷумак ва ё худ гречкаро дар фурӯшгоҳҳои Русия камёфт кардааст. ҷузъиёт дар гузориши Искандари Хоҷамирзода. хавфи сирояти коронавирус мардуми Русияро ба захира намудани ғизои мавриди эътимод дар давраҳои буҳронӣ ҷалб намуд. рӯзи чоршанбе пайдо намудани марҷумак ва ё ба забони русӣ гречка дар фурӯшгоҳҳои Москав тақрибан номумкин шуд ва ё дар ҳолатҳои истисноӣ навъҳои гаронтарини он боқӣ монда буд. ба қавли коршиносон ҳаргоҳе ки дар собиқ иттиҳоди шӯравӣ ва ё Русияи муосир мушкилу буҳроне пеш меояд, рӯзҳо ба захира намудани марҷумак мешитобанд. Дело в том, что вот гречка, она является такой чрезвычайно важной. марҷумак аз маводи муҳими мавриди ниёзи истеъмолкунандагони ватанӣ ба шумор меравад. ҳар гоҳе ки дар бозор таҳлукае пайдо мешавад, марҷумак аввалин қурбони он аст. Мы знаем, возникают какие-то, сказать, тревожные моменты на потребительском рынке. Вот первой жертвой вот этой паники падает именно гречневая крупа. мардуми рус одатан марҷумакро дар об ҷӯшонида ҳамроҳ бо маскаву шир ва ё бо гӯшту навъҳои гуногуни сабзавот истеъмол мекунанд. Гречка нам нужна, это как источник. мо марҷумак ниёз дорем. он сарчашмаи оҳан аст. одам бояд мисли оҳан нирӯманд бошад. аз ин рӯ мардум марҷумак мехаранд то дасту пояшон мисли оҳан бошад. ин аст ки мо ба марҷумак эҳтиёҷ дорем. фурӯшгоҳҳо бояд бештар марҷумак оранд, вале корашон хеле сустар аст. На этом работает. ҳар кас барои 1-2 ҳафта захира дорад. мо набояд исрофкорӣ кунем. баъд ҳамааш партофта мешавад. мо бояд тибқи ниёзмандиямон
خرید کنیم. خبرگزاری‌های روسیه اطلاع می‌دهند که با افزایش خبرها درباره سیرویتی کرونا ویروس در فروشگاه‌های این کشور کمبود مرجمک، شکر و روغن مشاهده می‌شود. در روسیه تا روز چهارشنبه 147 حادثه گرفتاری با کرونا ویروس یا خود بیماری کووید 19 به قید گرفته شد که در مقایسه با کشورهای دیگر اروپایی کم است. روس‌ها در یک سال تخمیناً 440,000 تن مرجمک استعمال می‌کنند و کارشناسان می‌گویند دلیل برای نگرانی وجود ندارد. بر پایه آماری واقعی هیچ سبب برای تهلکه موجود نیست. ما سال روان طبق آماری رسمی 786,000 تن مرجمک جمع آوری کردیم. این مقدار مرجمک خیلی بیشتر از نیاز مردم روسیه است، ولی در دوره‌های نامعینی بسیاری‌ها کوشش می‌کنند که ذخیره کافی غذا در اختیار داشته باشند. اسکندر خوجامирзода гузориш медод. бино ба хабари ахири 30 фаврӣ, як зани 79 сола ки аз чанд бемории дигар ҳам ранҷ мекашидааст, дар беморхонаи Москав аз вируси корона фавтидааст. ин нахустин қурбонии COVID-19 дар Русия мебошад. бармегардем ба Тоҷикистон. додгоҳи ноҳияи Синои Душанбе дирӯз даъвои як номзад ба мақоми вакили маҷлиси шаҳри Душанберо муҳокима кард. Давлат Ҳабибов талаб дошт ки натиҷаи интихобот дар ҳавзаи рақами 44 ноҳияи Сино аз эътибор соқит карда шавад. ба иддаои ӯ дар интихоботи рӯзи 1 март дар ин ҳавза тақаллуб ва сохтакорӣ сурат гирифта, номзади мағлуб вориди маҷлиси шаҳрӣ шудааст. ҳукми додгоҳ дар нисбати ин даъво чӣ гуна буд? аз Сарвинози Рӯҳолло мешунавем. додгоҳи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе имрӯз дар як мурофиаи худ аризаи як номзади ҳизби халқи демократии Тоҷикистонро аз ҳавзаи интихоботии рақами 44 ноҳияи Сино баррасӣ кард ва Давлат Ҳабибов иддао дорад ки дар комиссияи ҳавзавии рақами 44 ноҳияи Синои пойтахт натиҷаҳои интихоботро тақаллуб карданд ва дар он ҷо се номзаде ки овози бештар гирифта буданд, яке аз онҳо ҳамин Давлат Ҳабибов буд ва мегӯяд ки дар он ҷо як нафар вакил овозашро гӯё ба нафари дигар додааст ва ӯ бо бештар аз 51% ҳоло вакил таъин шудааст, вале мегӯяд ки он замон ба ӯ ваъда дода буданд ки интихоботи такрорӣ баъд аз 2 ҳафта баргузор мешавад, вале баъдан ба ӯ гуфтанд ки аллакай вакил таъин шудаву ҳеҷ кори дигар карда намешавад. далелое ки ино гуфтанд ҳозир шифоӣ ҳастанд. бояд мо дар ҳалнома бибинем ки чӣ нависта ҳаст ва ба кадом асос онҳо пайваст карда. агар мо бибинем пайвасти муҳлат гузарондан, нисбати гузарондани муҳлат мо ҳам маълумоте дорем ки дар муҳлати даркорӣ муроҷиат карда ҳастем. дар ин ҳавза 6 нафар барои ворид шудан ба маҷлиси шаҳри Душанбе вориди рақобат шуда буданд. ҳама нафарҳое ки дар интихобот иштирок карданд бисёр нафарои пурнуфуз ба қувват буданд ва қисми зиёди он худпешбар буданд, яъне ки бовари ҳам аз худ доштанд, ҳам аз дастгирии мардуми маҳал доштанд ва аз имкониятҳое ки дар оянда тавонанд ба хизмати мардуми маҳал корҳо пеш баранд. Садриддин Сафаров, намояндаи ваколатдори раиси комиссияи интихобот дар ҳавзаи рақами 44 дар ноҳияи Сино, холназар ва дар мурофиаи додгоҳӣ гуфт, иддаои Давлат Ҳабибов асос надорад. Вай ҳамчунин таъкид кард ки ҳеҷ гоҳ ба Ҳабибов дар мавриди баргузории интихоботи такрорӣ ваъда надоданд. Интихоботи парлумонӣ ва маҷлисҳои маҳаллӣ дар Тоҷикистон 1 марти соли ҷорӣ баргузор шуд ва дар ин интихобот аксари курсиҳоро дар парлумон ва маҷлисҳои маҳаллӣ намояндагони ҳизби ҳокими халқи демократӣ соҳиб шуданд. ҳамкорони мо эътирози Давлат Ҳабибовро пайгирӣ доранд ва таҳволоти баъдиро дар ин масъала мунтазир мешавем. ва Кумитаи дини Тоҷикистон мегӯяд аз субҳи фардо, яъне 20 март дар ҳама масҷидҳои кишвар ба рӯи намозгузорон боз мешавад. Шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон рӯзи 5 март бо ҳадафи пешгирӣ аз сирояти коронавирус дар масҷидҳои 5 вақта ва ҷомеъро баста буд. Фардо дар ин бора барои шумо бинандагони азиз тафсилот хоҳем дод. ин хабари охири барномаи имрӯз буд. ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. ёдатон наравад, фардо дар навиди бомдодӣ ҳамаи шумо азизонро интизор хоҳем буд. то фардо, худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад. This is Radio Free Europe,
Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.